салому алайкум дӯстони азиз, ман ин навбасти 39300 сомонӣ шуд. Ин навбасти ало 16200 сомонӣ дӯстон. Ин оли нархи дидагӣ мо нест, соҳибаш нестам. Ин навбасти сиёҳ 16600 сомонӣ дӯстон савдо шуд. пешони сафед 13400 сомонӣ шуд. навбасти сиёҳ 10200 сомонӣ савдо шуд дӯстон. ало 9800 сомонӣ савдо шуд. ин навба 6500 сомонӣ савдо шуд. навба 7800 сомонӣ савдо шуд дӯстон. 6900 шуд навбасчи майда 6900 сомонӣ. навба 7600 сомонӣ савдо шуд. ин 12800 сомонӣ савдо шуд дӯстон. савдо шуд. навбасти сиёҳ 13600 сомонӣ савдо шуд дӯстон. мана навбаст 8200 сомонӣ савдо шуд дӯстон. навбаст 12000 сомон савдо шуд. навбасти фарве будааст. ҳазор раҳмат бародарон ва дӯстони азиз. барои дастгириятон миннатдор. лайк ва подписатсия фаромӯш накунед.